Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай рӯзи 22 ноябр дар Қатар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки турнири хеле шавқовар хоҳад шуд. Сабаби аз ҳама асос барои мо шумо он аст ки дар ин турнир Нурулло Алиев баромад мекунад. Ба ғайр аз ин, дар ин турнир муҳорибаҳои шавқовар Арманд Сарукян зидди Дэн Хукер, Билол Муҳаммад зидди Иен Гери, Мактибек Оролбой зидди Ҷек Хермансов ва Александр Топурия зидди Бекзод Алмахан. Ва дӯстон, чӣ гуна ки медонед байни Топурия ва Пимблет бадбинӣ аст ва шояд ки дар ин турнир байни онҳо муноқиша рух диҳад. Чӣ гуна ки қайд кардем, Нуруллоро муҳориба зидди ҳамдастаи Пимблет Шемрок интизор аст ки онҳо аллакай дар Қатар қарор доранд. Пимблет дар ин муҳориба дар кунҷи дӯсти худ ҳузур мекунад ва барои Нурулло ин имконияти хуб аст ки баъди ғолиб шудан худи Пимблетро ба муҳориба даъват кунад. Албатта ки дар ояндаи наздик ин муҳориба баргузор намегардад, лекин ҳамин гуна Нурулло дар гирди худ хайп ҷамъ карда метавонад. Барои ҳамин дӯстон ин турнирро бесаброна интизор мешавем. Турнир рӯзи 22 ноябр дар Қатар баргузор мегардад. Оғози турнир 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти Душанбе. Дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. Топови ҷангвари вазни сабук UFC Педи Пимблет оиди баромади Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. Ислам Махачев беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн аст. Баромади олиҷаноб, фикр мекунам ки ӯ ҳамчун яке аз бузургтарин ҷангварон дар ҳама замон дар таърих шомил мешавад. Вазни нимёна ҳозир хеле шавқовар аст, ҳатто аз вазни сабук дида шавқовартар шуда метавонад ва ман дар ёд надорам ки кай ягон вазн аз вазни сабук дида шавқовартар буд. Акнун мебинем ки Исламро чӣ интизор аст, чунки ё Илия дар сухани худ меистад ва ба вазни нимёна мебарояд, ё ин ки дар дигар сухани худ меистад ва зидди ман муҳориба мегузаронад. Ман метавонам ки бо Илия ҷангум ё ин ки зидди Геҷи. Ҳамаи чиз аз қарори Ислам вобаста аст. Лекин ман аниқ соли оянда ба октагон мебарам ва фарқ надорад ки зидди кӣ. Ба ман рақиб медиҳанд ва ман аниқ аввали соли 2026 муҳориба мегузаронам, гуфтааст Пимблет. Ва дӯстон, дар ҳақиқат агар Топурия ба вазн нимёна барои муҳориба зидди Ислам Махачев барояд, пас UFC муҳорибаи Пимблет зидди Геҷи ё ин ки зидди ғолиби муҳорибаи Арман ва Хукерро ташкил мекунанд барои камарбанди вазни сабуки UFC. Ана оиди Ислам Махачев бошад, пас ӯ гуфт ки рақиби навбатии худ киро дидан мехост. Карлос Пратес ва Майкл Моралес муҳорибаҳои худро хеле хуб гузарониданд, лекин ман ҳоло ҳам фикр мекунам ки Камару Усман ҳам Моралес ва ҳам Пратесро шикаст дода метавонад. Бале, онҳо ҷангварони ҷавон ва гуруснаанд, аммо Камару ҳоло ҳам ҷангвари хатарнок аст. Агар ба ман иҷозати интихоб кардан медоданд ки зидди ки муҳорибаи навбатии худро гузаронам, пас ман Усманро интихоб мекардам, лекин ин вазифаи ман нест. Ман барои ҷанг зидди касе ки набошад омодаам, гуфтааст Махачев. Ва дӯстон, айни замон Ислам Махачев аз ҳама ситораи калони UFC аст. Бисёриҳо Топурия, Чимаев ва Перейраро ситораи калон мешуморанд, лекин Махачев аз ҳамаи онҳо машҳуртар аст. Ин чизро интервюҳои охирони онҳо аз дохили октагон исбот мекунад. Интервюи Ислам дар як рӯз зиёда аз 2 миллион тамошобин дорад. Аз ҳамзат бошад дар 3 моҳ 2 миллион тамошобин дорад. Аз Топурия дар 4 моҳ 1 миллион. Ана аз Перейра бошад дар 1 моҳ 770 000 тамошобин. Ва акнун албатта ки UFC ба Махачев танҳо муҳорибаҳои калон ташкил мекунанд, чунки айни замон ӯ аз ҳама ситораи калон аст. худи шумо дӯстон муҳорибаи навбатии Исламро зидди кӣ дидан мехостед? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.